ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангори вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев ба Дэн Хукер ва Бенил Дариуш визов дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Дэн Хукер чанд маротиба оиди ман гап зада буд. бо ман ҷангидан мехоҳӣ? Пас ман тайёрам. ман боварӣ дорам ки агар муҳорибаи мо баргузор гардад, пас ин муҳорибаи оташин мешавад. ҳамчунин ман зидди Бенил Дариуш ҷангидан мехоҳам, чунки ӯ низ дер бос шуд ки ҷангидагӣ нест. мо бояд ба мухлисон нишон диҳем ки ҷои худро дар рейтинг арзандаем. лекин ман медонам ки муҳорибаи ман зидди Дариуш ба монанди муҳориба зидди Хукер шуда наметавонад. ман сахт зидди яктои аз онҳо ҷангидан мехоҳам ва ман тайёрам ки моҳи ноябр ё ки моҳи декабр зидди Хукер ё Дариуш муҳориба гузаронам, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки Рафаэл Физиев охирон муҳорибаи худро расо 1 сол пеш зидди Матеуш Гамрот гузаронида буд ва дар дуюм раунд осеб гирифта бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрда буд. сардори UFC Дана Уайт оиди камарбанди муваққатӣ дар вазни сабук фикрашро баён кард. ислам доимо тайёр аст ки муҳориба гузаронад. ӯ ин корро аллакай чанд маротиба кардааст. муҳориба барои камарбанди муваққатӣ намешавад. мо интизорем ки кай Махачев барои муҳориба тайёр мешавад. мо нақшаҳои худро дорем. худи ҳозир мо гуфтушунидҳо гузаронида истодаем ки кай Махачев ҷангида метавонад. оиди Арманд Сарокян бошад? бале, ӯ довталаби асосӣ барои камарбанд аст. намедонам, аниқ гуфта наметавонам ки оё онҳо рӯзи 7 декабр муҳориба гузаронида метавонанд ё не. ҳозир мо оиди ин муҳориба кор карда истодаем, гуфтааст Уайт. ва дӯстон бояд гуфт ки Махачев дар муҳориба зидди даст Сингпори осеби даст гирифт, ки айни замон худро барқарор карда истодааст ва чанд рӯз пеш мураббии ӯ Хавер Мендес хабар дод ки бо эҳтимоли калон Махачев муҳорибаи навбатии худро моҳи январ ё ин ки феврал мегузаронад. топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Мовсар Евлоев боварӣ дорад ки ба ӯ муҳориба зидди ғолиби Топурия ва Холлоуэй намедиҳанд. барои ман фарқ надорад ки кадоме аз онҳо ғолиб мешавад, Топурия ё Холлоуэй, чунки ба ман муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд. шанси худро Александр Волкановский интизор аст. боз Макс Холлоуэй гуфт ки баъди ғалаба зидди Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. ҳамчунин Брайан Артега аст. албатта агар ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд, ман қабул мекунам. лекин агар надиҳанд, пас ман тайёрам ки зидди любой рақиб муҳориба гузаронам. дар муҳорибаи Холлоуэй ва Топурия ман ба ғалабаи Макс Холлоуэй боварӣ дорам, чунки ӯ тобоварии хуб дорад. ӯ манаҳи хеле сахт дорад. ҳамаи чиз аз ҳаракатҳои Топурия вобаста аст, ки оё ӯ стили худро тағйир додааст ё не, гуфтааст Евлоев. хотиррасон мекунем ки Мовсар Евлоевро муҳориба зидди Алҷамен Стерлинг рӯзи 6 октябр дар турнири UFC 307 интизор аст. шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангори вазни ним сабук UFC Мухаммад Наимов хабар дод ки ба ӯ муҳориба ташкил карда истодаанд. Наимов ана ҳамин акси худро нашр карда навишт ки интизори хабар оиди муҳорибаем иншааллоҳ. ҳамчунин Наимов UFC Шон Шелби, Али Абдулазиз ва Фирдавси Ҳалимро ба қайд гирифт. ва дӯстон аз ин ҷо гуфта мешавад ки ба наздикӣ муҳорибаи Муҳаммад Наимовро таъин мекунанд. мо бошад ба Муҳаммад муваффақият орзумандем ва хабари муҳорибаи ӯро интизор хоҳем шуд. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.